салом дӯстон, мавзӯи асосии айни замон дар олами футбол ин муноқишаи бозингарони Реал Мадрид ва Виллареал Федерико Валверде ва Алекс Баена мебошад. Барои он UFC ки Валверде дар парковкаи варзишгоҳи Сантьяго Бернабеу ташкил намуд, ӯ метавонад аз 1 то 6 моҳ аз футбол дур монда дисквалификатсия шавад. Ҳамаи ин аз куҷо оғоз шуд? Мо имрӯз пурра дар бораи ин воқеа гап мезанем ва оқибатҳои онро низ метавонем тахмин кунем. Лайки қиматбоҳои худро гузоред ба ин видео ва обуна шавед ба канал. Мо қариб ҳар рӯз дар бораи футбол аз ҳамаи паҳлӯҳо гап мезанем. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо бармегардад ва моро бозиҳои марҳилаи якчорниҳои интизор аст. Интер ба меҳмонӣ Бенфика меравад. Манчестер Сити қувваи худро бо Бавария месанҷад. Милан бо Наполи во мехӯрад. Челси бо роҳбарии Лемпард кӯшиш мекунад ки дар Реал мағлуб нашаванд. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои ҳамаи рақобатҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссылкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона ният кардааст ки тобистони соли ҷорӣ барои хатти ҳамлаи марказ бозингари нав орад. Дар ин мавқеъ айни замон Левандовски бозӣ карда истодааст, аммо каталониҳо ба ҳамлагари полшагӣ ба муддати тӯлонӣ умед бастанӣ нестанд. Гузашта аз ин футболбози номбурда дар бозиҳои бузург худро гум мекунад. Мисоли охирин ин бозӣ дар Эл Классико бар зидди Реал Мадрид мебошад. Яке аз бозингароне ки пас аз ҳамон дидор зиёд танқид карда мешуд, маъз Роберт Левандовски буд. Мухлисони Барселона вақтҳои охир аз бозии ҳамлагари марказии худ розӣ нестанд. барои пур кардани мавқеи Лео айни замон се номзади асосӣ вуҷуд дорад. Якум ин Яник Ферреро Караско мебошад. Бозингари номбурда дар Атлетико бештар дар канорҳо бозӣ мекунад, вале Хави метавонад ӯро дар мавқеи дигар истифода барад. Дуввум ин Абамеянг аз дастаи Челси аст. Футболбози габонӣ дар Лондон мавқеашро аз даст додааст. Ӯ барои баргаштан ба Барса омодааст бо маоши хеле кам бозӣ кунад. Бозингари сеюм ҳамлагари ҷавони дастаи Атлетико Паранаенсе Виктор Роке мебошад. Барои ин бозингар чанд дастаи зубдаи Аврупо мубориза хоҳанд бурд. Ливерпул барои мавқеи нимҳимоятгар номзади нав пайдо кард. Ин Арелиян Тучуамени аз дастаи Реал Мадрид мебошад. Футболбози фаронсавӣ соли гузашта ба сафи мадридиё гузашт. Ӯ яке аз футболбозоне шуд ки мавқеашро дар ҳайати Реал Мадрид пайдо карду пайваста ба майдон дар ҳайати асосӣ ворид мешуд. Аммо пас аз ҷоми ҷаҳон бозии футболбози фаронсавӣ хеле заиф шуд. Баъзеҳо бар он назар ҳастанд ки пеналтии наздаи Тучуамени дар финали ҷоми ҷаҳон аз ҷиҳати равонӣ ба нимҳимоятгар таъсири бад расонд. Айни замон дар Реал Мадрид мавқеи ӯро ҳамватанаш Камавинга гирифта истодааст. Аз бозии Арелиян Тучуамени сармураббӣ ва роҳбарияти даста он қадар розӣ нестанд. Барои ҳамин Реал метавонад бозингари худро ба бозор барорад. Нархи ин бозингар аз 80 миллион кам нахоҳад буд, вале агар Ливерпул ягон бозингари дигар пайдо накунад, пас маҷбур мешавад ки ин футболбозро харидорӣ намоянд. Тучуамени дар ҳолати бадтарини худ ҳам аз Артур Барри нимҳимоятгари Ливерпул беҳтар бозӣ хоҳад кард. Ӯ дар Премер Лигаи Англия метавонад мавқеашро хеле зуд пайдо кунад. Реал Мадрид то охири мавсим ба формаи Орелиян мутаваҷҷеҳ мешавад. Агар ин бозингар ба ҳолати қаблии худ барнагардад, пас мадридиё ба пешниҳодҳои дастаҳои дигар розӣ ҳастанд. Килиан Мбаппе акнун намехоҳад ки ПСЖ бо бозингари аргентинии даста Лео Месси хайрухуш кунад. Акнун муносибати ин ду футболбоз хеле беҳтар шудааст. Тибқи маълумоту вақтҳои охир Мбаппе ва Месси хеле зиёд бо ҳам вақт мегузаронанд. Мбаппе мехоҳад аз он образе ки дар васоити ахбори омма ба ӯ доданд халос шавад. Дар расонаҳо Мбаппе ба ҳамагон ҳамчун нафаре вонамуд карда мешавад ки гӯё худро аз дигарон болотар медонад ва худам шоу табан вазир аст, бар ин одамон муносибат мекунад. чунин нақши худ безор шуд ва дар як ҳолат кафид. ПСЖ ӯро ба навор гирифт ва тибқи маслиҳати пешакӣ ин танҳо як мусоҳибаи оддӣ барои шабакаҳои дастаи шаҳри Париж аст. Ва аммо ПСЖ ин мусоҳибаро хеле васеъ истифода бурд ва Мбаппе норозигии худро рӯшод баён намуд. Ҳамчунин хеле зиёд дар бораи муносибати бади Килиан бо Неймар гуфта мешавад, вале чунон менамояд ки ин ҳам аз ҳақиқат дур мебошад. Дар вақти тавобати Неймар бозингари аргентинӣ Лео Месси ва Килиан Мбаппе ҳамдигарро беҳтар шинохтанд ва акнун Мбаппе аз роҳбарият хоҳиш кардааст ки ин бозингарро дар сафи худ нигоҳ доранд. худи роҳбарони ПСЖ ҳам ҳавасманд ҳастанд ки шартномаи навро бо Лео Месси имзо кунанд. қарордоди кунунии Лионел тобистони ҳамин сол тамом мешавад. Шояд бо маслиҳати Мбаппе роҳбарони дастаи пойтахти Фаронса барои нигоҳ доштани Лео Месси талоши бештар кунанд. худи Месси то ҳол ба қарори амиқ боқӣ мондан ё ки намондан дар ҳайати ПСЖ наомадааст. Дар олами футбол дар ҳамин шабу рӯз ин яке аз масъалаҳои муҳимтарин ба ҳисоб меравад.
ҳанӯз дар бозии даври якум миёни Виллареал ва Реал Алекс Баена ба назди Валверде омада гуфтааст ки акнун гирия кун мисле ки фарзанди ту ба дунё намеояд. Дар ақубате ки даҳсол чанд рӯз пеш баргузор карданд, ин ду бозингар хеле зиёд дар майдон ба ҳамдигар вохӯрданд. Аксбардорон чанд суратеро гирифтанд ки дар онҳо Феде бо нигоҳи хашмгин ба Баена назар карда ҳатто дар ҷараёни бозӣ ӯро заданӣ мешавад. Валверде мушти худро барои баъд аз бозӣ монд. Ӯ дар таваққуфгоҳ бозингари Виллареалро интизор шуд. Вақте ки Алекс Баена омадааст, Валверде ба тарафи ӯ рафта гуфтааст ки як бори дигар такрор кун ки чӣ гуфтӣ. Тибқи маълумото Алекс Баена ҳамон суханҳои қабеҳи худро такрор намудааст ва барои ин мушт хӯрдааст. Пас аз афтидани ӯ Валверде ба болои ӯ омада гуфтааст ки дигар ба оилаи онҳо наздик нашавад. Ин ҳолат сару садои хеле зиёдро ба миён овард. Бозингари Виллареал чунин навишт: ягон далели он вуҷуд надорад ки ман чунин гапҳоро гуфтам. Ман ба полис муроҷиат мекунам ва бигзор адолат тантана кунад. Муҳимтар аз ҳама айни замон барои ман бозӣ кардан ва пеш бурдани даста аст. Бигзор полис кори худро кунад. Ин гапҳои Алекс Баенаро ҳам метавон ба ҳар хулоса бурд. Мисол, ӯ ҳатто гуфтани ин суханҳоро рад накарда танҳо гуфтааст ки далел надоред. Гӯё гуфта бошад, аммо далел лозим аст. Агар лаҳзаи суҳбати ин ду нафарро аз наворҳои видеоӣ пайдо кунам, пас метавонанд ҳатто аз ҷунбидани лабон дарк кунанд ки бозингари Виллареал ин гапҳоро гуфтааст ё ин ки не. Хизмати чунин мутахассисон дар ҳолате лозим мешавад ки агар аз микрофонҳои майдон гапҳои бозингари Виллареал пайдо карда нашавад. хулосаи гап, агар кор то суд равад, ҳамаи роҳҳо истифода карда хоҳанд шуд то ҳақ ба ҳақдор расад. Дар ин моҷаро ман ба Валверде қоил шудам. Ӯ дастаи худро дар ҳолати ногувор нагузошта масъаларо дар хилват ҳал кардааст. Агар мисли Зидан эҳсосоти худро раҳ гирифта наметавонист, барои худашу даста хеле гарон меуфтод. Алекс ба амали аблаҳона роҳ доданашро ҳатто баъди такрор кардани гуфтаҳои ноҷавонмардонаи худ дарк накардааст. Ба ҷои Валверде ягон каси дигар мебуд, шояд Баена зинда намонд. Ба иззати нафси мард расида аҳлу оилаи ӯро дашном додан дар ҳақиқат ба оқибатҳои нохуб оварда мерасонад. Акнун интизор мешавем ки ин моҷаро бо чӣ анҷом меёбад ва мо онро ҳатман пайгирӣ мекунем. Шумо андешаҳои худро дар мавриди ин моҷаро нависед. Оё Валверде кори дуруст кард ё ин ки суд инро ҳал бояд кунад? Назари шуморо дар комментария интизорем. Ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.